نه ما ای گردک کدن دختری ما خانه دا 6 دقیقه امروز ای گردک بیرون برو آوردیم شم پریچاتکی میگه سلیما دستش خونه خورده میموده باشم دخترک ما امروز در خونه زیق شد اکو هوشی گردک رفتن بیرون گردک برومده یا ای غریبی غریبی нельзя нельзя бё ма гӯшта маҳкам кунам чтоб шамол нахӯре аиша бё ма гӯшта маҳкам кунам ҳамин қасол ҳаминҷа зиндагӣ мекунам бовар мекунем ҳамин рӯз дидим ки ҳаминҷа ҳамин қатоҷик зиндагӣ мекарда ама ин гардак кадистам хай ман набрум охи мерам кор миём хона ҳамин инакда будакора фақат берун мебурорум 1 соат 2 соат бозӣ мекунем бо медроем оказывается дон мода будай тоҷики бисёр бо ма мегӯфт ҷада ҳеч канест ама армяна айша ҷони ма духтаракам зиқ шуди рӯз ту меяди ҷо итиш мебарам ма рафтем ты чӣ мегӣ сиёмамад мебурам дар сиёмамад яъне чӣ қадр вайша акаша нағз мебина что ай ҷон ҷони ширинам очаи хушрӯе мега ки оча оча айша киҷо омадӣ киҷо омадӣ аввал бугӯ киҷо омадӣ эй аллоҳи бузургум ҳазор бор шукрат худованди карим ҳай духтарҷони ма хона мерем ака ҳаби хона брем шомамад омада айша айша аккуратно
Шавда чӣ хушрӯя? Фақат шавда буд, тишина, хомӯшӣ. Ҳамаи ҷо светица мекунад. Аиша. Нельзя, Аиш, тихо, Аиш, нельзя. Ты что делаешь? Нельзя. Я же сказала, нельзя. На варден бельчакота. Все, пошли домой, Аиш. Аиша, я пошла домой. Пойдем. Пойдем, Аиш. Аиша, пойдем домой. Все. Последний раз, да?